ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд ҳам мошинои наву рӯй карданд ки мо қабул кардем, пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо давонхали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки шумо агарам хали фурӯхтан барои реклама кардан бошад, марама сурат маълумотша дар ҳамин WhatsApp имо экранда рӯй кунем, мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза мо дар рӯи кардам мо қабул кардем дӯстони азиз, хуб BMW 5 сериясе ки 69 дӯстони азиз, ва аста Opel Vectra A бо нархи арзон астае, ва аста гурзавои газ 50 ки мошини боркаш астае, ва аста Toyota Corolla 3 астае ки бо нархи арзон астае ки срочнае, ва 21014 рӯи кардам дӯстони азиз, Camry D рӯи кардам бо нархи бениҳоят арзон астае, ва 21015 рӯи кардам, сечкаи объёмни рӯи кардам, Opel караванои простой ва 2107 бо нархи арзон астае, ва Opel Sedan бо нархи арзон ва дигаран маркаи мошино ки бо нархи арзон мо қабул кардем. ва курси имрӯза бошад 118 сомону 50 дирҳам. Мегзарем ба қисми мошинои фурӯшии имрӯза. Мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ Opel Vectra A астае ки бо нархи арзон срочна. Opel Vectra A соли барои 1990 астае ки сӯзишвориш газ бензине, объём 1.6 литра, коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин 100% фақат камтар нами краскаш лак шухтага аст. Фоини краска мекунем бо зури бад мешавад. Мошин то моҳи октябр ҳуҷҷат дорад. 4 баллон нав, салон тоза. Мошин хелаки даст як одам да гашта дӯстона. Мошин хелаки даст як одам гаштаеса. Мошин мегӯяд сайсани идеал не, фақат ки нами краскаша коруш дига мошин созае. нархи мошина мегӯяд 12000 сомон гуфтесем. бо харидори аниқда бо арзон муомилаи хуб конкретна мешавад. ва мошина ниҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвонда. Якумаш рақамошо рақамои TCL дастии 02 кор мекунам. дуюмаш рақамои расӣ ахираш 94 ишда WhatsApp дорад. нархи мошин 12000 аст. Opel 90 дӯстон азиз бо муомила дорад. баллон нав, ҳуҷҷатош то охири октябр дӯстон азиз, ва мошин дар ноҳияи Ёвонда. оида мошин шумо ягон маълумотои иловагӣ хоҳед агар фаҳмида, шумо занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метавад ва арзонам мекунад. срочна нархшам арзона, бо арзонам мешавад. марамат занг занед. мегзарем ба деҳи мошини фурӯшӣ BMW 5 серияс астае. боядрон ки мошини молодёжни BMW 5 серияс соли барои 1990 астае ки сӯзишвориш бензине, объём атураш 2 объёмне, коробкаш механика, сайсани мошин боядрон беҳтарина мошин, идеални сайсани. 5 моҳи дига танировка дорад, 5 моҳи дига ҳуҷҷа дорад, салон тоза, кондитсионер, электропакет, ҳамаи намуд комфорта дорад, мултирул ва дига чиҳои лозимӣ. мошинча идеални состояния. нархи мошина нархи арзон гуфтаанд. срочна мегӯяд сум дар Украина ва алиши ба Opel Astra сунази караван кати. нархи мошин 39000 сомон аст. боз камтар муомила мешавад ва мошина ниҳол қарор дорад дар ноҳияи Калхозобод суни азиз. алиш ба Opel Astra караван кати ва сумаки 39000 аст. боз муомила дорад. якумаш рақамои Вавилон дастӣ ахираш 0777 кор мекунад. дуюмаш рақамои TCL инаш 21 инаш да WhatsApp дорад. илтимос фақат одамони харидор мегӯяд, чунки одамони коргарам вақти хутонам нагирем, вақти акарам нагирем, фақат одамони харидор, чунки мақсад ки бандам барои одамони харидор майли бахшона ҷудо мекунанд ки беҳуда нороҳат накунанд. одамони ки қарз ё ки ягон дига бисёр арзон мекардаги бисёр нороҳат накунем. вақти хутона вақти акарам. мошин дар территорияи Калхозобод, территорияи шаҳри Бухтар, Калхозобод, яъне ки Балхида. 39000 боз муомила додатон азиз. фақат харидор занг занед ва алиш ҳам мешавад ба ягон Astra караван. марамат дига маълумотоша одамони харидор гирем. баллон пачка, диска, салон тоза. мошинча ха идеале. марамат занг занед. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ гурзавои газ 53 аст дӯстон ки мошинои боркаш аст. гурзавои газ 53 солша нагуфта сӯзишвориш мегӯяд дизела, коробка механика, ҳолаташ мегӯяд нахдоа. мошин 100% мегирад, корта буд мекунад. мошин қарор дорад дар ноҳияи Ховалин, деҳаи Шехонда дӯстони азиз. амҷода қарор дошта мошин мегӯяд 100%, яъне ки хелаки мошин даст як одам гашта ва нархаш бо маслиҳата. дӯстони азиз, як чиро бо диққат гӯш кунед ки ҳамин ака гуфтага ки одамони харидори аниқ. нархаш мегӯяд бо маслиҳат мегӯяд фурӯхта мешавад, ё ки нархаш шумо агар харидор бошед занг занед ба шумо мегӯянд, ё ки мошина аз пеш мегӯяд омада бинен, ҳамаша шумо мақсад ки бинен баъд савдо мекунед. мегӯяд нархаш бо маслиҳат кардия. қарор дорад дар ноҳияи Хуалинда.
ҳар рақамош рақамҳои дастия 24 соат кор мекунад. Фақат аз шумо хоҳиш карда ки фақат одамони харидор мошин мегӯяд 100% мегӯяд кор мекунад. Фақат мегирӣ ҳаймеки корта пеш мебарӣ. хоб одамони харидор марамат ҳар рақамошон кор мекунад. Метавонед ки ай ҳами ака занг занем мошини ҳами грузовой газ пандоси ҳами зила маълумотои пурраша гирен. мумкин қимат нага мумкин арзон мега срочно тоқа суми холи алиш намешавад. фақат одамони харидор марамат занг занем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки Mercedes Benz C-класс ҳастае. баъдон ки сечка объёмни спорт соли бори 6 1999 ҳастае ки сӯишвориш бензин объём мотораш 2.4 литра коробкаш автоматаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мегӯяд мақсад ки объёмни спорт дӯстони азиз 1 сола ҳуҷҷат дорад. 4 та баллон нав кондитсионер электропакет утилизатсия мегӯяд дӯстони азиз утула мегӯяд дор кардаги ҳастае. мақсад чашкавошам мегӯяд варӣ надорад мотор 100%. хай буд ягон маълумотои иловагӣ боша худтон мегирем. нархи мошина мегӯяд 64 000 сомон мегем бо муомила мегӯяд мекунем. мошина ниҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвонда. ин ҳами рақамҳои мегафони ҳисобишон ва рақамҳои ватсапшон ягон савол ягон маълумотот бошад марама занг занед. фақат одамони харидор мошин мегӯяд идеални состояние. хоб дӯстони азиз мо шуморо вақт намекардем то ки мехарем занг занем ва касе ки дар ҳамин навор мошини маъқули шакл наёфта бошад дар комментарӣ нависед кадом маркаи мошин ба шумо лозимае то чанд сомона аз кадом территория мо кӯшиш мекунем ки аз фурӯшондаҳо ҷудо карда шуморо пешкаш кунем видео кунем. шумо ҳам я лайкира дареғ надоред ҳозир ҳами лайк занед ва навора дар дигар сайтотон дар рафиқотон силкаша подписаш кунед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. ваз 21015 ҳастае ки срочнаи мошинои советский молодёжни соли бори 6 2002 сол ҳастае ки сӯишвориш газ бензин мотори 1.6 литра коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз мошин 6 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. 4 та баллон нав аккумулятораш мегӯяд 90 дӯстони азиз чоткай ва инам хеле светай. нархи мошина мегӯяд 12000 сомон гуфтесиян бо арзон мешавад камтар дигар ва мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе 12000 муомила дорад. 6 моҳ ҳуҷҷат баллон нав аккумулятор навай. оиди ҳамин мошини советский ваз 21015 агар шумо маълумотои зиёдӣ хоҳед агар шумо ки харидори аниқ бошед фақат занг занем ба шумо фаҳмода метиҳам. ва дӯстони азиз гуфтанам ки шумо агар ягон мошини фурӯшӣ боша ё ки хона замин квартира чӣ маҳсулоти чӣ техникаи барои фурӯхтан боша барои реклама кардан мо ҳама чизро фурӯшта мегузорем. мараман сурат маълумотша дар рақамҳои 885 1220 на болода ҳастаем. дар ҳамин мақсад ки ватсап имо телеграм пайваст дорем чӣ реклама дорем мараман дорем кунем мо фурӯшта эълонда мемонем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки Toyota Corolla C ҳастае ки дубайст ки неки нархи ахир шавад баъдун азиз нархи ахирон шавад. Toyota Corolla C дубайст ки соли бори 6 2011 сол сӯишвориш газ бензин мотори 1.8 литр коробка автомат сайсери мошин мега созай кондитсионер кор мекунад коробка соз мотор соз салон тоза дӯстони азиз мошин Corolla C дубай светои сафедай ҳама намуд комфорт дорад. нархи мошин ҳамагӣ 78000 сомония. нархи ахиронша 1 сомон дига арзон намешава мега ҳамин гапшон яктай мега соҳибшон. нархи мошин 78000 сомон астае. нархи ахирша ҳамин мошино ками кам ҳамин сайсени ай 90 болоам. дӯстони азиз мошин дар шаҳри душанбе ҳамин нархи ахиронаш 78000 сомон астае. фақат одамони харидор мегӯяд занг занед илтимос мегӯяд беҳуда норад накунед. ними сумда меомети мошина мегирӣ мераи ё ки мошина мебинӣ маъқул кишид инами суомете мегирӣ мераи. марамат агар ягон одами харидор ягон маълумоти иловагӣ агар бошад шумо дар фаҳмидам метавонед занг занед. фақат неки харидор дӯстони азиз коробка автоматае. ҳамин лайк азанед чӣ мошине ки дар комментария дар кор аст нависед мо пешкаштон мекунем. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае ки Toyota Camry D бо нархи арзон срочно. соли бори 6 2007 сол астае ки сӯишвориш бензин газай объём мотораш 2.4 литра неги коробкаш механика дӯстони азиз. Camry D намедонам дубайская японкай ба фикрам ё ки дубай ё ки японпай ҳамин хеле барое ки ё эскан дӯстан дӯстони азиз бо хахтон маълумотша мегирем. нархи мошина мегӯяд 81000 сомон гуфтесиян бо хай қатиқчон гамметер нашуд арзон карданаш ва мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри душанбе. минуси ҳамин фақат ки мақсад ки механика хай мумкин баъзе домода механика мумкин дар кор бошад. Camry D 2007 сол механикаи нархи мошина 81000 сомон аст. нархи арзон ва дар шаҳри душанбе астае.
оид ин мошин шумо агар ягон маълумотои зиёдӣ хоҳед, агар нашуд ҳуҷҷат ва дигар чиз метавонед ки занг занед маълумот гиред ки ҳуҷҷатча ягон чи гуфтагӣ нестае. ай саломашам тозака балонашам олади кори свети сафед. ва дӯстони азиз, мақсад мошинхар бошед, дар комментари нависед чӣ маркаи мошин ба шумо лозим аст. Агар мошин фурӯш дошта бошед, агар мошини фурӯши марамат, сурат маълумотша дар рақамҳои наи боло буда 885 12 20 роё кунед, мо рекламада мемонем. хоҳиш мекунем навори моро дар рафиқотон подписаш кунед силкаша. ва дӯстони азиз, чӣ мақсади фикрӣ доред, фикротон дар комментари албатта нависед. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастае ки ВАЗ 21014. соли бори 6 2004 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензин мотороша 1.8 гуфте, намедонам агар хато кардам ё ки ҳамхе навистиям. коробкаш механика мошин мегад дар ҳолати хуби техника. дӯстони азиз, хай мумкин расходша бопурсен. нархи мошин ҳамагӣ 16000 сомон аст. бо қай хатчи хучон гап мезанен. номерош транзита 4 диска. ин хали сайстени мошин хай на сайстени зури на безеба миёна гӯй мешавад. нархи мошин 16000 мошини советский ВАЗ 21014 2004 сол бензини холикатӣ. хоб ин ами рақамҳои билайни ҳисобшона мо бисёри баъд гап намезанем. кадомтон агар маълумотои 100% аниқ хоҳед, занг занен, маълумотша гирен. лайк азанен, аввало то охираш тамошо кунед. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки Opel Astra F дар кузови караван срочна. соли бори 6 1994 ҳастае ки сӯзишвориш газ бензин мотор 1.6 литр, коробкаш механика, ҳолати мошин мега соза. мошин фақат ам расходаш ки як краска мега, мақсади хеле сарапина дорад обши. краскош хеле чӯзе хестаги ҳастай. нарх шудане ки арзанда. агар як краскаш кунем мошин уже бо як нархи 25-30 мехезад. дӯстони азиз, нархи мошина мега 16500 сомон гуфте сай соҳибшон бо мегад ҳамира муомила мекунем. 16500 сомон аст, муомила дорад мошин. муомилаш дар назди капоти мошинае. ва мошина ниҳол қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. салоншам тозака, балоншам ҳолати миёна, фақат камбуди краска аст. дар навор хутон бо хушудесен 94 сол аст. Opel Caravani Простой. хоб ин ами рақамҳои вавилони соҳибшона кадомтон ки мехарем марама занг занем. мошин дар шаҳри Кӯлоб срочна мега тоқа суми холӣ алиш намешавад. ва илтимос мега беҳуда фақат одамони харидор мегад занг занад. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае ки ВАЗ 2107 мошинои советский молодёжин чихар ки дар комментария бисёр хоҳиш кардем. соли бори 6 2003 сол ҳастае ки сӯзишвориш бензини холӣ, мотор 1.6 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин мега на хадо ай свети сафед баланд, ҳолати кори салон тоза сунад. мошин мега фақат мегири ҳай мекунӣ, не ки ҳуҷҷатои мошин бучидагиае. нархи мошина мегад 8900 сомон гуфтеся, қариб ки 100 сомон кам 9000 сомон астае. бисёр не камтар арзон мешавад. бисёр не камтар. ва мошина ниҳол қарор дорад дар ноҳияи Ёвонда. дӯстони азиз, ноҳияи Ёвонда нархшам арзон 2003 сол 8900 сомон. хоб ин ами рақамҳои тисели соҳибшунаe. оид ин мошин ягон маълумот мехоҳед, ягон савол дорен, агар шумо харидор бошед, занг занем ба шумо фаҳмода метиҳад. дӯстони азиз, шумо ҳам дастгирӣ кунед чӣ мошине ки дар кори нависед пешкаш мекунем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Opel Astra F светои шоколади мендал дар кузови седанаи срочнаи бо нархи арзон. ҳуҷҷат дора, ози ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳад, фақат хай камбудиш камтар косметически кор аст. яъне ки ҳами хелам соза, обшум як краска кунем бо зури бад мешавад. дӯстони аз Opel Sedan молодёжни мошин соли бори 6 1993 сӯзишвориш бензини холӣ, мотор 1.6 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. моторош мега соз мегад модула. дӯстони азиз, як сола ҳуҷҷат дорад. утилизатсия мегад кардагия, ходовойшам мегад боли мене, мошин мегад карочи биги фақат хайкл. ака мада лична камтар ами краскаш уже хира шидагия, маъқул нашид. лекин нарх шуда дӯстони азиз арзана. нархи мошин 13500 сомон. ина нархи Opel Sedan 93 сол 13500. об нашо чашкиш ягон чи гуфтагӣ нест. мошин дар шаҳри Кӯлоб айни ҳол дӯстони азиз 13500 фақат суми холӣ катия. бинед ки ҳай мекунем. ин ами рақамҳои соҳибшуна, рақамҳои Вавилон 24 соат кор мекунад. ин ами хеле ситано редка меғалтанд. агар шумо харидори аниқ бошен, ина марама занг зан дар рақамҳои Вавилон маълумотша гирен. шумо ҳам мошин дорен, замин дорен, квартира, чизе ки дорен дар рақами болобуда роӣ кунем, мо реклама мекунем. дӯстони азиз, хоб ин бо навори имрӯзаи мо. то видеои оянда худонигаҳбон.